дӯстони азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Тайёр кардани торт дар охири видео аст. салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадин ҳама каса ба канали оилавии мо. имрӯза влогмона сар кардум аз рафтани духтур. ҳозир мана пеши врач да омадам. Ма бояд ки аз врач направление гирам барои кт кардани лёгкиём. чӣ хеле ки медонед, ма ба қариби ковид шуда гузарондам. то ҳозир сулфам намегзара. бароям хостам ки як бор проверка кунем шишора. динаш омада будам, врачда гуфт ки пага биё, бегонида направление метиҳем. ана ҳозир ман направлениеро гирифтам. бояд ки фуром якум этажда бояд як печати дига монанд. инами акошкада ҳозир мерам. ана направлениеро метам, бояд ки мада печат монанд. баъд қатъи направление як ҷойи дига, як ҷойи дур бояд рафта вай кунам, компютернаи томография лёгкиёма. анам хел дӯстони азиз, ҳозир мана печат мемонанд. анам хел печати секунҷа мондан. ҳозир баромада мерам. мода соат 5:30 бегоҳ, 5:30 бегонӣ манама баромадам. анамиҷа поликлиникаи мора поликлиникаи взрослый ва детский ҳардуш ҳамхе якҷоя. якҷода наздикакай айхонамон қадар дурам нестай. бинед уже шав шуда. ҳозир соати 4:30 уже шав меша, шом меша. ам хел гуфтаниям ки ҷои мо ам хел чихел як ҷои удобнее ки ҳозир айраҳи мошин тараф мо зиндагӣ мекунем. и тараф поликлиника боша. ана у тарафаш садикай. ана мо светош гирон до этажа уҷа садикай. баъд аку чихелай бугум ҳамин хел ҷомон ҷои нағзай ки ҳама чи да пешак монайда. мисол амиҷа метонӣ мешинӣ любой тарафи шаҳр меравӣ. истида мактаб, истида поликлиника, бозор, бозорча. баъд пури магазино гир дуба гир. хулосан хеле ҷои нағзай, лекин ба ҳар ҳол серам омада деревня маъқулай. ма ҳамун вақти соли карантин буд, деревняда истодам. мо хона дорем деревняда. ҳамаҷа вақти карантинда ҳамун вақти ки ҳамин касало сар шид, ҳама карантини ҳамаҷа истодему. онҷа хай агарод кардам, ҳама чӣ кардам. хеле мада маъқулай. да ҳамин шаҳр ростиш ягон чи мада интересна нестай. ягон чи вай нестай. мада хутарш ки да ҳамин ҳавлӣ зиндагӣ кунӣ. ҳоли мана бисёриё ҳастай ки мисол мехоҳанд ки мисол набарод шаҳрда бошанд. мада агар ҳамаи шароит бошад деревняда, ма ҳамин сини шаҳр намеом. намхи хай дӯстони азиз, иҷада мебинен камтарак дигар рӯза камтарак харид кардам. меҳмон ждат кардистам. намхел звонок шуд, телефон карданд ки меҳмон мебиёя ай Москва хештабор. хамхи рафтам, хостам вай кунам, ягон чи харид кунам. инам хеле харидо кардам. ҳарчи камкамӣ гирифта омадам. чеснок сушёный, сухой чеснок, зира гирифтам.
кориандрым тамом шуда буд. Ман гирифтам ҳама вақт кориандр истифода мебарам. нағз мебинам. инам хел сметана, иҷа мехиқа ширини пиринию тухму иқа мева чева гирифтам. мандарин. ин тараф да боша сабзи тоза карда мондам. ош мекунам худохоҳа. тамошобинони азиз, имрӯз мо дар як рӯзи дигар. ин влоги мо аку чанд рӯза ҳисоб мешавад. инҷа мо омадем чихе мебинем больницаи калон. бо инаи тараф шуда ҷои вай дошта малитса мекунанд, урусо чикор мекунанд. мо омадем барои вай кардан, кате кардан. иҷа набудаю больницае ки аввал даромадем уҷа набудаю. бо ай ҳамун я ним остановка болотар иҷара мо ба зур ёфтем. дар як ҷое будае ки хулоса кофта омадем ёфтем. ҳозир ина даромадем. намедонам иҷара кира пурсем, чихи пурсем. нигоҳ кардистам. иҷа аку даромадем ҳама духтурош ранги космонавто полни маҳкам, полни сару фуку поҳову дастошон. баъд моро гуфтанд ки инаи кабинет дар иҷа одамо нигоҳ доранд. ҳамунҷода бояд ки ждат кунем. баъд духтур худаш омада як тайта файрод мекунаву мебара чӣ мекунам. тамошобинони азиз, уҷада ма аллакай кате кардам, рафтем хона. иҷа боша бо пагаиша. иҷа ма омадам барои ответша боша бо ай дигар ҷо мегирӣ. бо дигар ҷо направит кардан, адрес додан. ҳозир онҷа омадам, мана истодам, нигоҳ кардистам. ана ответша бо ай иҷа мегирам. ҳозир духтур гуфт ки ждат кунем. ҳозир гуфт чӣ мекунем. нависта метем гуфт. намехе дӯстони азиз, дар намҷа ма ждат кардистам, истодам коридорда. гулои хушрӯра гуфтам иқа видео кунам. бисёр маъқул шуд. хела гула нағз мебинам. дӯст медорам ада маъқулай хонада гул боша. ҳавои моро бинен. чихе афтоб, чихе хушрӯ. я бинен ки чихе климати мо нағзай. моҳи ноябрай уже. дар берун офтобай, не барфай, не борон. духтаро беҳад климат мо нағзай. баъд замин мо нағзай, чорноземай. чизе ки шунонӣ мебурояд. вақте ки ами агарод карда будем, амун соли гузашта дар агародмон ҳамсоёмон даже тарбуз шинондан. ман нигоҳ кардам, гуфтам ё тарбуз мешинондиянд меромад.